ва официально дар ягон ҷо ҳеҷ чиз нашр шидагӣ нест. Аллакай уҳдадор мебошанд ки патент бигиранд ё ки ҷои шиноснома раводида проверка мекунед документотона, аз росташа дуруғаш зиёд ин ютуба. Салом тамошобинони канали Сомониён TJ. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо бисёртар хонда саволҳои шумода ҷавоб бигардонем. аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо як тавсияи хуб метиҳам. агар ягон саволҳои ҳуқуқӣ дошта бошед ва бихоҳед ки онлайн консултатсия битиҳед, шахсан ман худам ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp менависонед ва суҳбат мекунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки занг назанед дар WhatsApp, просто салом нависонед ва суҳбат мекунем. баъдан тоҷик нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. гапгапае ки Тоҷикистон ба таможни союз медирояд. ҳамин гап ягон асос дошта бошад ё ин ки не? мутаассифона ин гап ягон асос надорад ва официально дар ягон ҷо ҳеҷ чиз нашр шидагӣ нест. чизе ки агар мақсад шиданӣ бошад, дар бораш официально ягон чи нашр мешавад ва мо шахсан дар бораш гап мезадем, лекин дар ин мавзӯъ ягон информатсияи нав нест ва ҳеҷ гуфта шидагӣ ҳам нест. Комрон нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман регистратсия дорам, дар Русия ҳастам. метавонам патент накунам, бирам Тоҷикистон, бо обратно бигардам биём Россия, ё граница пересекат кунам. граница маҳкам шидаи мегам. чӣ гапай? ҳамира як ответ битен. граница маҳкам шидагӣ нестай бародари азиз, лекин нафарое ки граница пересекат кардестанд ё бо роҳи заминӣ рафтестанд, ҳамин қадар ки ба задержка гузаштестанд ай граница. ва дар мавзӯи патент накарданат, вақте ки мигратсиони картаи шумо работа мисол ба қайд гирифтагиай, шумо дар ягон ҷо корам накунед, агар уҳдадор мебошед ки патент мекунед. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. оиди материнский капитал аз байн рафтанаш камтарак маълумот медодем. материнский капитал танҳо барои нафарҳои аз байн рафтагие ки ба мақсаде сафар мекунанд ба Россия ки фарзандшона таваллуд кунанд ва обратно бигарданд биёянд. барои ҳамин нафарҳо материнский капитал дода намешавад. нафарҳое ки дар Россия зиндагӣ мекунанд, мисол гражданство доранд ё ки постоянно регистратсия доранд, он нафарҳода материнский капитал дода мешавад. як кас нависонда: ассалому алайкум ака. времени оилама оварданиам 1 моҳ. дар аэропорт таможнида чӣ бояд қайд кунанд? гости, работа, лечения чӣ маслиҳат медиҳед? не, работа қайд накунанд, чунки вақте работа қайд мекунанд, аллакай уҳдадор мебошанд ки патент бигиранд ва барои 1 моҳа ки сафар карданӣ бошанд, аз ҳама хубаш ҳамун гости ба қайд бигиранд мигратсиони картара, беҳтаринаш ҳамин. як кас нависондай: салом ака. мара 5 сола депортатсия карда буданд. сроки депорт гузашт, неки штрафа наспоридум. ҳозир бирам ғам наметиҳанд. сабаби наспоридани штраф ҳамин мақсад минусш ки метавонанд вақти ба охир расидани муҳлат запрети шуморо кушода накунанд. вақте ки депортатсия мекунанд ё штраф дорем, обязательно шумо штрафам пардохт бикунед. барои Россия сафар карданатон аз ҳама хубаш як бор мерен шуғли аҳолӣ, уҷада отпечатки палси меспорен ё ки ҷои шиноснома раводида проверка мекунед документотона, баъд сафар мекунед, ба дилпурӣ мерен. дар ҳамин ҷо як нафара тавсиятон метиҳам ки границаи Қазоқистон мебарад аз шаҳри Питер ва аз шаҳри Москва бо нархи арзонтар. рақамҳош дар рӯи экран ҳастай, аз номи ман гап занем, шуморо ба хоси Худованд соҳу саломат мебарад ва бо бадари хонатона меёрад. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳозир мегӯянд ки ҳамин надони агар забона патент наметиҳанд. рост аст ҳамин гап? бале, рост аст, 100% бародари азиз. дар ҳолате ки шумо забони русиро надонед, сертификат дода намешавад ба шумо. як кас нависондай дар мавзӯи эфир кардан: мо эфира гузарондем, дар канал видеош сохранид ҳастай, метавонед дар WhatsApp нависен, эфира тамошо кунед. як кас нависондай: ассалому алайкум. агар регистратсия гости боша, баъди 3 моҳ мешавад продлит карда ака? яъне мигратсиони картаи шумо агар ки гости қайд кардагӣ бошад, шумо аз 3 моҳ зиёд ҳаққи истодан дар Россияро надоред. Сардор Тоҳиров нависондай: салом. агар аз имтиҳон нагзарем, чӣ хел карда патент гирифтан метавонем? агар аз имтиҳон нагзарем ва сертификат ки дода нашавад ба шумо, патент ҳам гирифта наметавонед ба ягон роҳ. як кас нависондай: бародар, ними гапот тоҷикӣ, русӣ, одами босавод метобию гапот чала. бародари азиз, акнун мо кӯшиш мекунем ки бо лаҳҷаи осонфаҳм видео кунем ва то ҳар як сухан ба шумо фаҳмо бошад.
агар ки бо тарзи китобӣ гап занем фикр мекунам ҳастанд нафарҳое ки мафҳуми гапа намефаҳманд. Як аз нависондаи бисёр кори хуб бояд чанд сол пеш маҳкам мешид аз росташа дурӯғаш зиёд ин ютуба. Вақте ки дар шумо маъқул нест ягон социал несед истифода бурдан ё набурданаш айхтон вобаста аст. Агар ки дар шумо ҳами ютуб маъқул набошад шумо просто метавонед ки надуред ва тамошо накунед видео. Қиёмиддин нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ман аз Россия 3 моҳ кор кунам, биравам бе патент. Оё запрет мекунанд? Пешакӣ раҳмат. Бе патент кору фаъолият кардан иҷозат нест. Бе патент вақте ки дар таможни мегзаред, агар аз шумо пурсанд ки патентона пешниҳод кунед ва пешниҳод карда ки натонед, бале вероятност аст ки запретон кунанд. Нека нависонда: салом, чӣ хел хидмона сардори оила гузаронем? 3 бачаем, куҷо муроҷиат кунем? Чӣ документ дар кор мешавад? Сабаб барои чие ки шумо сардори оила мегзаронед? Агар ки боша, мисол падар дар қайди ҳаёт набоша агар ва модар хонашин боша, дар ҳамин ҳолат фарзанди калонӣ метавонад ки худша сардори оила ба қайд бигирад. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.